додгоҳи ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе барои маҷрӯҳ шудани як ҷавони тоҷик Карим Шарипов муҳандиси ширкати Ёқут-2000-ро гунаҳгор дониста ва сипас ӯро афв намудааст. моҳи феврали имсол аз боми бинои 19 ошёнаи дар Душанбе ки сохтмонаш идома дорад ба рӯи пойҳои Сиёвуши 25-сола оҳанпора афтод ва ӯро аз 4 ангушту тавони роҳ гаштан маҳрум кард. биноеро ки оҳанпора аз он ҷо афтодааст ширкати Ёқут-2000 месозад. гузашта паррондаи мазкур дар суди ноҳияи Шоҳмансур пурра ба итмом расид ва ҳангоми баррасии паррондаи мазкур дар мурофиаи судӣ муайян гардид ки дар ҳақиқат шаҳрванд Шарипов Карим Қаюмович дар содири намудани ҷинояти мазкур пурра айбдор дониста шуда ва нисбаташон ҷазои ҷиноятӣ пешбинӣ муқаррар гардид ки бинобар сабаби қабули қонуни ҷумҳурии Тобистон дар бораи авф нисбати шаҳрванд Каримов Қаюм Шарипович аз ҷавобгарӣ ва аз ҷазо озод гардиданд. аз ширкати Ёқут-2000 касе ҳозир нашуд дар робита ба ин мавзӯъ суҳбат кунад. дар ҳукми додгоҳ гуфта шудааст ки худи Карим Шарипов ба гуноҳаш пурра иқрор шуда аз додрас хостааст ки бар асоси қонуни нави афв ӯро озод кунанд. ин дар ҳолест ки Сиёвуш Акобиршоев аз аввали ин баҳс намехост касеро маҳкум кунанд. ӯ танҳо мехост ки ҷуброни зарар пардохт шавад. ҳоло масъалаи ҷуброни ӯ норӯшан мондааст, вале ҳуқуқшинос мегӯяд ин баҳс нуқтаи ниҳоии худро наёфтааст. мин баъд низ дар асоси анамун қисми хулосавии ҳукми суд ки дар ҳақиқат шаҳрванд пурра дар содири намудани ҷиноят айбдор дониста шуд, мин баъд низ он асос шуда метавонад ки барои пешниҳод намудани аризаи даъвогӣ ҷиҳати ҷуброни зарари моддӣ ва маънавӣ ба суд пешниҳод намояд. қаблан дар ширкати Ёқут-2000 шикояти Сиёвушро беасос хонда гуфтанд ҳангоми таъмири бино дар ҳудуди хатарнок лентаи огоҳкунанда гузошта буданд, аммо ин ҷавон онро убур кардааст. солҳои охир дар Душанбе сохтмони биноҳо бо суръат идома дорад. мақомот пайваста аз дигар шудани симои шаҳр суҳбат мекунанд, вале сокинон аз риоя нашудани чораҳои бехатарӣ дар маҳалли сохтмонҳо мегӯянд.